Алло. Чо кардӣ? Дар куҷоӣ? Ай, дарс биромадам, хабарат ҳастам. Ба ҷои ҳарвақтар омада метонӣ? Майли озмедам. Тез киш дар кутоб. Чо кардӣ? Салом. Хайр. Наст, ти чӣ хабар? Наст, худо ба шукр. Чай кубия бошӣ. Лайло, ту худат медонӣ ки ман Россия рафтам. Барои ҳам маслиҳатро фарёд кардам. Хай, чӣ маслиҳат? Ту гап занӣ. Бо нагин ки маро мепартоед мерем. Не, Лайло, ман шӯхӣ накардастам. Хай, гап занем, гӯштам гум. Як саволот дорам. Ту маро дӯст медорӣ ё модарта? Албатта, падару модарма. Баъд шумора. Не ки вақти шумо маро зан кардем гирифтем, аввал шумо мешем, баъд падару модарам. Барое ки мегӯянд ҳаққи шавҳар ай ҳама боло ай ҷон. Ҳамоқа мегӯм та ки маро интизор шав, бо ҳамоқа сарта тов натия? Не ҷон, хеле фикро накунед. То вақте ҳастем якҷояем, агар худо рӯзӣ бошад. Алло. Салом алейкум. Сози брат, хубӣ? Салом алейкум. Брат, аммо одами гуфтагӣ тайку, аммо суратам нишон будӣ, ба фикрам аллакам шиштагия. Боз бе камтар наздиктар будам, ба никиш метрум мегуфтам. Ona bırak bak farklı kontrol edilsin. Ки ту? Oz 2 minut jdat kim efendim? Matara gittim jdat ki. İn amuda. Gözü bırak. گوش که نامی تو چی بود؟ Саид. سعید های مطرح نگفته بودم که نکن یکم بار گفته بودم که نبینیم دیگه تو میدانی که چه تو آبروی مرا رسوندگی در بالا فکری بعد نکن من او را گرفتنی. گرفتنی؟ این خسال نگرفتی که وقتی من پیش اومدم با گرفتنی شدی ها؟ گوش که چی نام داشتی؟ سعید؟ Саид. سعید آخیران بار قسم میخورم باور که یک جای تمیش کردم که همه جا حیران میمونم فهمیدی گپا نمی آخیران بار تا تو را گم شای ماشین تیز Şahzad, ҳо бародар гап зан. çok neymişem میگی فهمید. ба фикрам ки фаҳмид хай охирон бор гуфтем ша бинем ки нашад дофи дига хай мешканем ша нестиш мекунем бачара. Xayb, хай абон мебахшем ша ку бинем чӣ ко мекунам. Нашид ба дига хе мефаҳмонем. hayli gap نیست. میرم کار میرم. کор мерем хай ки.
Сорбон дар куҷоӣ? Дар корхонаӣ? Ман бояд срочно як бор тора бинам. Срочно бояд як бор тора бинам, корро дорам. Майли, ин ҳоз меём. Алло. Добра, чо кардем? Аниқ? Гап нест, брат, чӣ ки ак хафошон рафтан нигоҳ кардашон меҳоз ман мебиём. Тамом. Омадам. Нигоҳшон кардан ки? Шогирд вақти абед чида намерам я абед кунем. Не, ака ба азур ма серам. Қама мерам я абед мекунем миём. Майли. Амин байонот я шаҳрванд навистам, мира я тафтиш кун. Майли, ака гап нест, сози ма ҳам як ҳамкурс мажда дорум, ҳамон бия баъд ба азур тафтиш мекунем. Майли. Баба биё Саид. Салом алейкум. Шериф, Буруд хуб. Тенҷибет Саид занг зади гуфти срочно бояд як бор бинам та. хати Лайло хурдем. Акаш моро қапид, мара зад. Не ки ман ин корро ҳамхе намемонам. Ман як илоҷ мекунам, хоҳари ӯро ба занӣ мегирам. Ба ин азобе ки мара додам, хоҳари ӯро ман метавонам азобе. Чӣ, ту гуфтанӣ ки Лайлоро ба занӣ ба хотире мегирӣ ки дар зиндагӣ азобш битӣ? Барои ки акай вай тура зад дилату кӯб кард. Чандин бора ин, якум бор нест. бовар кун Саид фикри хато кардаи Саид. ғазабта пас кун бародар. И гапое ки ту гуфтаи Саид ҳамаш дар сари қаҳрай ман медонам. ҳоли қаҳрат ки пас шид бо фикру ақидат алиш мешавад. Як гапай бародар ки агар ҳамун духтар дар насиби ту боша, ту ҳамонро мегирӣ. Агар дар насибат набоша ҳичи. И гапҳои маву ту, ин нақшаҳои ту ҳамаш бефоида. Ба ҳамин хотир Саид бихез гапи маро бигӣ, ай пай билетгирид биша раст ки ту Россия рафтанӣ. Фикри духтара накӯ. Фикри ягон духтара накӯ. Тоқа фикри падару модарта кун, бара номус кун бача. Номус кун, кор кун, биё худованд дар насибат ягон зана мегардонад. Зан мегирад. Дунё бе духтар намода бикун. ҳама гапот маъқулу Сорбон. Не ки рӯза кори акай ӯ ҳаёдум ба фикру намеравад. Ман бояд ҳамин мақсаде мондум, бояд ҳамин корро кунам. Ман ягон мақсади бад надоштум дар хоҳари ӯ. Не ки ман бояд хоҳари ӯро бигирам. азобе ки нахе ман кашидам як бор хоҳари ӯро ман ҳамин азоба бикунам. хай ман мерам Сорбон ҷон. Майли Саид, паноҳ ба худо як бор дига нағз шу фикр кун. Билета гирифти бо биё ҳатман мара хабар бигир пешай рафтан. азор омад. Худо. И бачара ман ин қадар фаҳмондам и бо чим чиё гуфтаи Саид. Хе бигири зиндагӣ Саида. Не ки ба ҳар ҳол ман ӯро ҳамчун бародарона фаҳмондам ки ҳамин корро накард. Ӯ дар худаш мақсад мондае ки ман ӯро бигирам, хоҳари вай бояд азоб дидам. Намедонам чӣ гап мешава, хай кӯидов пешам биёя бо пешай рафтанаш. Яки фикрош алишида гиям. Ай фикру да биёем баёнотам бихонам ту. И шаҳрванд оиди чӣ навистаи баёнота? бародарон ва хоҳароне ки дар шаҳри Москва қарор доранд ва нияти гузаштан аз сарҳадро доранд, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед. Шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. Аз Москва ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон низ ба Москва сафар мекунанд. Ва инчунин аз номи канали мо, яъне юристиҷей, ба онҳо муроҷиат кунеду ба худ тахфифҳо бигиред. Дар рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. салом алейкум. саломати хуба? чо каде бача? Кор тамом шид, нав миёй? Я ду рӯз ши дандонам дард дора, духтури дандон гуфтам.
ҳамин рӯз поли худ духтури дандон гуфтам куҷое намерам ҳама ҷо қимат мегам раси ҳамаш қимате ку бача ти як бор мара занг намезани охи ман дар ҳамиҷа як ҳамсинф дорум нами москвада стоматологияи кадаги қатъи ади рафиқаш махсус барои нами тоҷико ки ба нархи арзон мегиранд табобат мекунанд дандонта эма медонистам кайҳо айта адресашон намегирифтам ку адресашон кунам имашон тема бурам дандон теста сос кунам ҷураҷон инаи визиткаи ҳамун бародари ма ҳай ҳамун ҳамсинфам занг бизан бугӯ ки адресота ҳами визитката сорбон дод яке пирса бига кадом сорбон бугӯ намо юрист барое ки агар айноми ма ура бо бугӯй ба фикрам ки хеле арзон мекуна дига пас яъне мерай бепулам яки данданота табобат мекуна баъд ҳамун ҷуроҳот ҳам бугӯ охи мардуми тоҷик бисёр айдаҷа бугӯ ҳамворам кинан хеле бародаро дар ҳамҷа стоматология кадиян биёянд ба нархи арзон табобат кунанд мегарданд дига дар Россия истрафта усрафта 10,000 рубл расход ва ҳамсинфтам тоҷика қади тоҷико кор мекунам тоҷикан во махсус барои нами тоҷико ки шодагиян ки арзон табобат кунанд унам номеро да занг бизан адресоша худаш ҳамаша мега ки даги ҷое гап нест раҳмати калом бовар ба ку худо ай пага саҳар барвақтар кор да биё ма ҳамин бегаози хима соз мекунам тамом давай ти да ҷое Ашхоб.